Раҳим Продакшн. Ҷошидан бо идата. Хидмама азам неста. Юра бин охи. Охи дитра бин. Ман шуморо чикор кунам гуфтам? Ҳар кас ҳар кас овардан. Навбатакӣ дорӣ. Навбатакун ай сирни очки дай сирнона. Ман шуморо гуфтам ки ҳезморо айҷа бигирен тез ма майда кардаистам. Очаҷон, асабӣ нашавед, мо ай сиёро бор мекунем, даим мебарем унҷа тал мечинем, айс конакӣ омадаст. Пит пит накун хабис омада. Буҷум пит пит накун арғул ёрум. Буҷум тезте. Ой очаҷон, асабӣ нашед, мо ҳамин ҳезморо бурдастем унҷа тал чиндистем. Очкиро би пит пит. Назар пажӯна дар меояд ки. Ота додоз диҷига ман ай шуморо мехоҳам. Иша бибо киҷо мегреза? Ой, ҷонуме, ой ҷонуме. Буҷум мен тез бигирен ёра. Буҷум тез, буҷум тез саня. Е бача! Зара? Ҳа, мардак омаде. Ин сағираҳо кани? Ин ҳаминҷа буданози эзим кашдаста. Аку кор ба ту монда? Хай, чикор кунам охи? Ҳамин гудако сағираҳои ношуду кани, сағираҳои ношуду кани? О, зирак ҳаминҷа будане. Ҳаминҷа буданози. Ин сағираҳо оянда ҳеҷ ман намедонам ин қади сарояти ман чикор мекунам. Салом алайкум, отаҷон. Ин шайтон ягинда. Э, маҳе! Вале ба ман ин мошенникиётро дидостум. Вале кор накардозе? Вале ба ман хаста ё чад мегирам. Вале бе? Э, маҳе. Ҳамин я ҳамин меган ку занака қати гуда кор мефармоӣ, ба айдумиш медавӣ. Мани мана. Хай, ками кори май охи. Е, чӣ гапай ту бо? Чӣ хулқу дорӣ гудакот фалон гудакот бемадон? Чӣ гапай? Хай, насиҳат чо накарӣ ба ҳамин рӯзоро мебинӣ охи. Чӣ рӯзоя? Ин ҳамин рӯзора. Е? Бо ита шишти пеш мардум да гуфти гӯшу майнама хӯрдаестам, гӯшу майнама хӯрдаестам. Гудакора гуфтаестам охи. Чӣ гуфтаесӣ? Охи гапа намегирам. Ба? Э, гӯшу майнама хӯрдан. Чӣ та хӯрдан? Гӯшу майнама хӯрди, яъне гап ма намегирам. Гӯшу майна? Хай, гӯшу майна авқоти нағз додан гир мон бихӯрам. Чӣ? А. Чӣ гапа ита бола улунҷи кашо чизе гуфтанӣ ҳеҷ гуфта наметавонӣ. Чӣ гапа ай ҳами саҳари хестагӣ дар ҷои хобуд лавулунҷит кашола чизе гуфтанӣ? Мардакҷон. А. Мардакҷон. Алла бай. Медонӣ чӣ? Ҳа. Ҳамеша медонӣ чӣ хоб дидам? Чӣ хоб дидӣ? Хоб дидам чалаи тиллом харидай. Чӣ? Чали тилло? Ҳо. Ма? Ҳо, хоб дидам чалаи тиллом овардам. Хушрӯй нигинаш. Нағз, нағз, нағз. Аҳ, тамом. Аҳ. Биё я несо як як да бишине. Иди биё. Биё, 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 биё. Охи иҷа кор мондааст бо. Биё, биё, ҳамиҷа. Ранги ҳамун бачат кор мекунӣ. Ан иҷо биши дар бораи чали тилло гап занам та. Ой, ҷонуме. Хоб ту асри нав як бори дига бугӯ. Инамишам хоб дидам. Ҳа? Я чали тиллом овардӣ, ҳам хушрӯай ки даҳами чиликакам андохтаестиву. Базе вай? Ҳо, ҳам қанигинаи хушрӯ дорад. Хай ман ҳами виброи нағз мекунам. Виброи нағз мекунам. Худам ба дасти худам андом бандохтум. Ҳо. Нағз, нағз. Гӯш ки занак. Ҳамита короя коя каранги. Ана инами ҳезмакоя майда ку. Чала мегирима? Ҳоли гапа гӯш ку. Авқотҳои бамаза бамаза каранги. Ана ҳурмату иззат аи зиёдтар шува. Ана дар назди дӯсту душман бояд хута бояд нишон бите ҳунарота, нишон бите ҳунарота. Ман дар шаби хоб чӣ гирифтам? Чала. Чала ҳоли бо мехарам та. Чала мехари мане? Чала гапай гӯш ку. Ҳами гуфтагиё ма 100% иҷро ку. Хай. Ана икон чала не дар шави хобут як пишки тиллот мехарум. Чӣ? Раҳим Продакшн. Ай рӯз раҳмати шум рафт ай ку. Ай вой ами қурутум бефорае. Эй рӯз бегаҳ шудум. Эй рӯз бачи ман наёмад ку. Охи дар мактуб нависта буд ин рӯз меём. Ҳазор раҳмат тағоҷон. Худо нигаҳбонтон. Э шумо ҳастем, мо ҳастем. Хай ёд кардем, шумо сабаб шудем, мулка омадем диде. Гап нест, гап нест. Е ё ҳама мара нигоҳ доранд. Чӣ хеле? Э қанзане, и ба калон шуда, дар 2 соли набуда калон шуда, молодец. Калон шуда. Да инҷа биё, ин духтари киай? Духтари киай калон шуда? Хоҳари эй калон шуда ку. О о о о о и чанг бӯи хок ба танави. Аҳ, ёд кардам. Мере хона рафте. Рафте. Ёд кардам холама очама. Ҷон, қанзане. Бидавем, бидавем. Бидавем, чорчилихи бигирем, бидав. Ҳе, ай вали медонем. Пир шиден, калон шиден, бачаҳои базана шиден. Ҳоле ами кор бурдум. Ай пишти девола моне, ахли гаре. Добре, хизмат модар ватан кине. Рафтем пеши очаҷони ман мерем. Қурут вачка мегирем, рафтем. Ёд кардам ватан ман. Ёд кардам диёр ма. Очаҷон. Ин хиш карда ман дар 2 соли қақ шурӯъ шуда. Насиб карда боша. Ин ҳафта туя мекунам. Хизмата ба сари баланд тамом кардам. Очаҷон, тамом кардам хизмата. Очаҷон, ман ёд кардам. Очаҷонаме. Очаҷонаме. Хоки боз бумрум, оча. Очаҷонаме. Сари баланд хизмат кардам 2 сол, очаҷон. Қандот ку, оча. Биё қандор аҷоиб мечошем. Бичине. Бигире. Машалла тула, машалла. Бичине, бирем, бичине. Очаҷон, ёдат кардам, биё хона бирем. Рески оша кардем, мулоҳоро фард ҳамаро я ҷашн. Очаҷон? Ҷон, очаҷон. Эй дар очам бимирам, бӯи деги ошу нону авқота ёде кардам ки оча. Оча. Ҷон. Бегам амр фикр кардам, чита? Хох, ами гуфтам бачи мара овозош биромад, ҳама биёя. Э, дар очам бимирам, оши ба мани ки ё рафиқ ҷуроҳо меоя, ҳамсинфо меоя. Э оча, мони чӣ шидан гира? Хай холам ҳаст, нигоҳ кунам, биё ҷа ман яду суҳбат кунем қати худут, очаҷон. Биё бача. Ку ки ҷон амира нигоҳ кун. Ина бачаам набуди помидоро биромадаи кадура би. Очаҷон, ба филм як чӣ меҳнат кардӣ, ҳоле агар ман мешидам, ҳама меохидам чоғ мекардам. Ина капусто шидай. Наҷунбӣ наметонӣ, оча, барои кӣ мекунӣ охи? Эхта ғам додида. Очаҷон, ина чӣ ҳол дорӣ? Дар ин 2 сол набудаги ман аз хай як бор 2 бор мона хабар гирифтем. Чӣ ҳол дорӣ? Чӣ кани аз суҳбат ки ягон хай беҳбудӣ шид нашуд зангирӣ мо чӣ шид охи ба? Биши бачаам, биши. Биши бачаҷон ки наметонам рост истода. Очаҷон, ҳам қаёд кардам, бисёр хӯрдам, бо чишмам накунӣ оча. Э бихӯ бачам, ҳама чиро бихӯ, дига кӣ мехӯра? Бачам, охи меган рӯзои аввал ғам метан ку, на ӯ дембулой, дембулай. Мезана меган ку. Киро? Ҳами хитон охи. Мара гуфт кӣ? Ҳами ҳамсоё меган. Дембуло ғамаш метиян мезана. Э не, аввалода? Не, давра шашакида. Назадан та охи. Не, и гап дурӯға, ҳамаша ку. Ҳамаша фан мекардам, демблора боб мекардам, фиреб шо мекардам, хит намекардам. Ҳамҷадам ами корота кардӣ. Чӣ хеле мара фиреб мекардӣ, ҳам хеле. Не, ака, шумо фиреб намекардам, очаҷон, просто шумо душху мекунед, гӯя натури фиреб мекардам. Ҳами фиреб шо мекардам, ҳисобш гум. О, чӣ фиреб мекардӣ, бача? Маладоя кам-кам ғам медодам ку, оё чумогӣ мекардам, ки ма чумогӣ намекардам. Ма ҳам боб шо мекардам. Чӣ хеле боб шо мекардӣ? Медонӣ чӣ, очаҷон? Хай, мо муҳтаҷ дем унҷода. О, бача, Не, не, оча, чирки нака, гӯш ка. Ҳами шашакора мо радак ғам медодан, нав рафтагиёда меовардан либосошона, носки ошона пеш мо шашакода мепафтан, бишӯе мегуфтан, ҳама ранги чумо мешудан, не ки ма чумо нашидам. Ҳама мешуд, чумо буд, ма чумогӣ намекардам. Ма ора боб мекардам, фиреб мекардам. Чикор мекардӣ? Носки ша меовард, ами пеш ма дембло ята буд, хеле қош қавоқ дошт, меомад, ма носки ора биги, хиёл мекард, ки мара чӯе мекардеса, ки не ки ма чумогӣ намекардам. Чикор мекардӣ, бача? Носки ша мегирифтам, ис нигоҳ мекардам, ягон дембл нест, ҳамон дембл нестай. Носки хила ба ой ҷӯш мешудам, айоеро ба ой хилик. Чӣ?